бародарои аксар гӯи сеюмзой гусалача ранги худош зоидаги гусалачаи белагалов модача зоидагиша 5 рӯз мешавад. Ису каше гова зоидагиша 5 рӯз мешавад. бародаро 15 литр шир дорад. бародаро 12 литр ширашда ба гарантия ба кафолатш метем. 12 литр шир хурдан саломатиш аҳли ва осонҷӯшӣ ҳама ҷиҳата 100% ба гарантияш метем. ягон хел камбудӣ ва айбу нуқс надорад. омада гова ай пеш дида баъд харидорӣ кунем. бародаро беҳад синаву бари фасон дорад. ина бародаро нархи гов бошад 25800 сомонӣ. 25800 сомонӣ. боз муомила дорад. дастафкаш бе проблема. ҳозир ҷӯшидани гова тамошо кунем. бародаро ҳозир ҷӯшиданоша тамошо мекунем. ина бародаро чор синаш як хел кор мекунад. бародаро ягон хел камбудӣ надорад. вақти ҷӯшидан як поша намебардорад. як гӯдаки хона бонӣ карда метавонад. ягон хел камбудӣ нест. бародаро ина иншоалло 12 литр шир ҳозирашда одами хушро тарбият мекунад. бо шири хуб мегирад. гусалачаш модача нархаш 25800 сомонӣ. каседа махкул шуда бошад занг зада харидорӣ кунем. бародаро нав зоидагиш як ҳафта мешавад. гусалачаи модача дорад. 17-18 литр шир дорад. 14 литр шир беғайри анами бачаш гаранти метем. 14 литр шир беғайри ами гусалачаш ба гарантияш метем. хурдан саломати аҳлӣ ва осонҷӯшӣ ҳама ҷиҳата ба гарантияш метем. омада гова ай пеш дида баъд харидорӣ кунем. гови беҳад ба қуввати бенуқса ягон камбудӣ надорад. гова тамошо кунем. нархи гов бошад бародаро 30500 сомонӣ. 30500 сомонӣ. боз муомила дорад. дастафкаш бе проблема. ҳозир ҷӯшиданаша тамошо кунем. бародаро ҷӯшидани гова тамошо кунем. иншоалло парвардигор говҷонай бегусалаша. ина бародаро ҷӯшиданош чор синаш як хел кор мекунад. бародаро ягон по намебардорад. вақти ҷӯшидан аҳлиша бовар кунед гап надорум. ина каседа маҳқул шуда бошад занг зада харидорӣ кунем. бародаро ина гап одами гова тарбият карда раҳматша меуфтагида. ина синаву бар айқафоҳош гова паҳмиша тамошо кунем. 3500 сомонӣ. каседа маҳқул шуда бошад занг зада харидорӣ кунем. раҳ гардонемсон. сеюм гусалаша зоидагия бародаро иншоалло парвардигор каседа насиб карда бошад раҳматша мегӯяд. занг занем иншоалло муомила карда метем. гирифта барака диём бародаро.